Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва кулли мардуми мусалмон. бародаро чихеле ки ваъда карда будем ки ба навор мегирем ба хости Аллоҳ ба мурури замони навақт ришид. Салому алейкум мардуми харони гиромӣ, хуб ҳастен, саломат ҳастен иншоаллоҳ. Аллоҳ ҳифзтон кунад. Мардуми харони гиромӣ, бародаре ки збораш кушода будем, алҳамдулиллаҳ збор баста шуд ва бародар иншоаллоҳ ки фардо ҷарроҳӣ мекунанд. дар ҳаққи бародар дуогӯ бошед, дуоро фаромӯш накунед ва ҳар як бародар ва хоҳаре ки дар ҳамин бародар хайр кард, кӯмак кард, Аллоҳ аз ӯ розӣ бошад. ба хости худованд ҳамин рӯз ба анҷом расид ки маро бубинанд. иншоаллоҳ пага баъди обед оператсия ма гуфтагиян бародаро алло бараката бародарое ки ёрдам кардан ҳамин зборе ки яка ахирон буд калаби таҷ муслим 77,000 ҷамъ шуда буд. дар байни 3 рӯз мо маҳкам кардем, байн қариб ки 1 моҳ гузашт. мара ҳамин рӯз овардан хоб кардан, пага гуфтан ҷабрита мегзаронем. касоне ки сангахшона гузарондан, Аллоҳ айрати шумо розӣ бошад. ва касоне ки гап кардан бовар накардан, марҳамат ина биёин Владимирский город Владимир, больница улица Каманина 21, кабинети 419, палатаи 419 мара хоб кардиян. кадоме ки хоҳишмандем бовар намекунед, марҳамат ина биёин. касоне ки хайр кардан, худованд айо розӣ бошад. ассалому алейкум ва рахматуллоҳ.